Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем. Чӣ хеле ки мебинем аэропорти Душанбеда қарор дорем. Ватан омадем, ростӣ саъд кунӣ накунӣ бо ватанай ва падару модарам хабаргирӣ омадем. Ва дар ин видео хостем ки нархҳои билети ай Москва ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Москвара рублкати шумо дар расонем. Шаҳрҳоеша ки намегем, метавонед ки телефон кунед, пурсед, номероро ҳама вақт мемонам. Бародаром авиака задан, иншаллоҳ мебинанд, мегӯянд ва гирифтаниам боше бе ташвиш. Шукри Аллоҳ, ҳамин қашид роҳӣ кардестем, рафта омадестем бе проблема. Ва ватанам обод, гарм, беҳтарину тарафо камтар хунук шид, вале мерем бо бигем як камтар меистем, иншаллоҳ ки мерем. Ва меги нархҳои билета. Ассалому алайкум. Нархҳои билети моҳи декабр ва январ. Моҳи декабр Москва Душанбе аз 24,000 рубл то 28,500 рубл. Москва Кулоб аз 22,000 рубл то 24,000 рубл. Москва Бухтар аз 22,000 рубл то 32,000 рубл. Москва Хуҷанд аз 17,000 рубл то 21,000 рубл. Моҳи январ Москва Душанбе аз 14,500 рубл то 20,500 рубл. Москва Кулоб аз 14,000 рубл то 29,000 рубл. Москва Бухтар аз 20,000 рубл то 28,000 рубл. Москва Хуҷанд аз 14,000 рубл то 20,000 рубл. Ва моҳи январ қиматош арзонаш баъди байни моҳ. Аз Тоҷикистон ба Россия ба нархи рубл моҳи декабр ва январ. Душанбе Москва аз 15,500 рубл то 16,500 рубл. Кулоб Москва аз 15,500 рубл то 17,000 рубл. Бухтар Москва аз 14,500 рубл то 20,000 рубл. Хуҷанд Москва аз 16,000 рубл то 17,000 рубл. бале, ва чӣ хеле ки мебинед нархҳои билета бозӣ мекуна, арзон мешава, қимат мешава. Айни замон бигем ай Москва омадан арзонтар шидестай назар ба пештарара ки агар видеои пештарама тамошо куне 27,000 рубл буд. Ҳоли бигем арзонтар шид. Агар ки худам шави 26 соати 12:50 регистратсия 1 соат гузаштагӣ буд билет барои худам оформид кардам. Ростӣ Кулоб омадам, Дамадед ва Кулоб 21,000 рубл гирифтам. Ва шукри Аллоҳ омадем аэропорти Кулоб, таксиҳо то Душанбера 100 сомон да оварданд. ва иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки хабарҳои нав шумо дар расонем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ. Худтона эҳтиёт кунед бошед. Ба паноҳи Худо бошад.